ассалому алайкум дӯстони азиз, он нафарое ки бо канали мо ҳастед, ба хонадони ҳар яки шумо хушбахтӣ, файзмандӣ таманно дорем. блоги имрӯзаи мо аз салом алек ва дигару дигар оғоз мешавад. тавре медонед, дар олмон аз пагоҳ, яъне 16 декабр бисёр як локдауни сахт, карантини сахт эълон карданд. то 10 январ тамоми мактабҳо, боғчаҳои кӯдакона, мағозаҳои либос, хай акнун пеш аз ин кафе, ошхонаҳо, қаҳвахонаҳо ҳама маҳкам кардагӣ буданд. ҳозир бо сахттар шуд ва шабҳои соли нав дар як ҷо ҷамъ шудану тӯбпарониву дигару тамоман манъ карданд. дӯстони азиз, фақат дар шаби соли нав шумо метавонед ки ду оила зиёда аз 5 одами калонсол ва кӯдакони хурд ҷамъ шуда масалан соли навро ҷашн гиред. ин барои пешгирӣ аз короно ки даври сеюма фаро мегирад дар олмон пешбинӣ гардидааст. ба ҳамин хотир нафарое ки дар олмонед, эҳтиёт шавед ки бисёр шаҳрҳо дар каме дасткичас аст. ҳар шаҳр вобаста ба касалие ки муқаррар шудааст ва ҷаримаи хеле калон аз 200 евро сар мешавад. барои ҳамин, барои он ки ҷарима наспоред, шабҳо нагардед, дар соли нав тӯбпаронӣ накунед, дар як ҷо ҷамъ нашавед, фарзандони худро эҳтиёт кунед. дар олмон мағозаҳои нето ҳаст. нетои сиёҳ мегӯем мо тоҷико, нетои сурх, красная нета и чёрная нета. ҳозир мо шуморо ба чёрная нета мебарем. дӯстони азиз, дар чёрная нета ҳар ҳафта маҳсулоти хӯрока хеле арзон мешавад. масалан меваҳо, дар олмон аслан мева хеле қимат аст. аз себ сар кадагӣ то караму, то картошка, то пиёз. ба мағозаи нето чёрная омадем. нетои сиёҳ бо ҳаст, нетои сурх, ҳамин ранги магазин, яъне нето сурх аст. намедонам барои чи нетои сиёҳ сурх мегӯянд. инашро ростӣ намедонам. дар олмон одамон бисёр гулро дӯст медоранд. она гулора бинем, нархош аз 350 сар мешавад. бисёр гулҳои зебо. тавре дида истодаед меваҳои тару тоза. ҳамин зардаке ки мебинем барои қанд, барои фишори хун, дорои парда арӯсака вайшай мевашай 195. анаҳа малина, смарадина, инаҳа ежевика, ҳама чӣ ҳаста. клубника, нархошам клубника 195, 107, смарадина, ежевика 224. тарбуза мебинем 3 евро 62 сент. себа мебинем 2 евро. анор 1 дӯстони азиз, физалис и пардаарӯсакай тавре дида истодаед 90 сент. ин бисёр барои саломатӣ фоида дорад. фишори хун, қанд тавре дида истодаед. анаира вай меган физалис 90 сент. шумо метавонед ира харидорӣ кунед барои саломатитон. тамоми дар мағозаҳои супермаркети тоҷикистон ҳам аз даҳавлиҳои одамо ҳастаи физалис. шумо метавонед харед. дар тоҷикистон будем, фақат апелсин мехӯрдем 0.33 сент як донаш. киви 0.44 сент. лимон 1.36 ҳами қаш дидена. ина инаҳа диде сабзиву лабабӯи сирхая нигоҳ кунед 1.46. ина нархора бинем чӣ қимат. тамошобинони азиз, мо аз нето баромадем. камакак бо шумо суҳбат мекунем.
اون افرایی که بلوگرین فقط سوال میتین که انا پین کد ما کی میبیه. بعد از اون که شما 4000 ساعت و 1000 подписчик جمع کردید، یوتیوب می نویسد که заявка тиед. заявка یعنی شما عریضه داخل شوی با پارتنرز و یعنی монетизация، جای پول کارکنی یوتیوب می باشد. حاضر کمک درباره می پین کد کانورت چه میبیه با شما در خانه صحبت میکنم، انتظار باشید. دوستان عزیز، ما چطوره که حاضر گفتیم برای بلوگرها که شما تست سوال میتین که چخیل ادسنس دا خط میبیویا، مثلا بعدی که شما заявка داده وقتی که در شوتی شما $10 میشوه، آن هم خیلی کانورت میبیویا، نه اینکه با خط الکترونی حتما اینم خیلی کانورت خونه شما میبیویا. گوگل ادسنس نویسندگی از کالیفرنیا نگاه کنه، آدرسش کتی همش هسته و کد دادرنی همینه، یعنی در گوگل ادسنس این هم خیلی مکتوب میویا. در جایی که شما زندگی میکنه همونجا پشتر خبر گیره دوستای عزیز. و اگر ناامد شما میتونه که دیگه بار заявка тиен و اگر که یکم بار ناامد شما میتونه با من بلوگر کانال دیگری من روی چطور در ادسنس باری دیگر خط کردن آموزه. анам хе осон акай дӯстои азиз. акнун Латофа Ибрагимова яке аз блогерон ва подписчики беҳтарини мо ки канали англисӣ дорад писараш ба худаш дузандагӣ ва ҳатман ин каналҳоро ман дертар муаррифӣ хоҳам кард. барои мо як намуд хӯроки хеле бомаза ки асосан агар суп бошад хӯрданаш лаззате дорад омода кардааст ва ҳамин хӯрокро тамошо карда бо шумо хайру хуш мекунем. худованд нигаҳбонатон. салом ба Апай Шаҳло ва ба кулли обуначиёни канали Апай Шаҳло. ман ҳозир махсус барои канали Апай Шаҳло як хӯроки субҳона омода мекунам. ин хӯроки субҳонаро мо тухмбирёни идгардакӣ мегӯем. шояд дар ҳар гӯшаи Тоҷикистон ин хӯрокро ҳар гуна ном баранд. барои омода кардани ин хӯроки субҳона ба мо тухму пиёз, орду равған, ширу намак ва каме сода лозим аст ва ман каме об низ илова мекунам. то ҷое шунидам ҳатто баъзеҳо дар баъзе маҳалҳо ҳатто шир низ илова намекунанд. онҳо танҳо тухму пиёзу ордро омехта карда дар равған бирён мекунанд, вале мо ин гуна омода мекунем ва пайи ҳам ҳамаи инро илова мекунем. аввалан тухм ва ширро хуб омехта карда каме содаву намак меандозем ва баъд ордро илова мекунем ва инро хуб каф мезанем, каф медиҳем. баъди хуб омехта шудан пиёзро илова мекунем. барои чӣ дар охир пиёзро? чунки омехта кардани пиёз хаме душвор аст. акнун барои дар равған пухтан омода шуд. бо ҳамин тарз инро дар равған бирён мекунем. аввал як тарафашро ва баъдан тарафи дигарашро. вақти як тарафаш пухт бирён шуд ва онро рӯгардон карда тарафи дигарашро мепазем. акнун тухмбирёни мо омода шуд ва онро ба лалӣ гирифта тановул мекунем. тамошобинони гиромӣ, ба ҳамаи мо шумо иштиёи таом. бомаза аст.